профило перилаҳо, турбои актинковка, профилои оҳани турбои оҳани ҳама намудош якум даст аз заводай нархи оптум бадасан ҳастан бародаро аз ноҳияҳо ами ҷои мо мебаранд то тарафҳои помира мебаранд. Листҳои хайтек дорем. оҳаниян барои дару дарвозаҳо бисёр истифода мебаранд, барои абшифкоҳои портеру мошинҳои калон истифода мебаранд. чунин мо тумбаҳои узбекӣ дорем, печкагиам дорем, талшинои дувним, талшинои севним, талшинои чор, хизматрасонӣ, листбурӣ, листқаткунӣ, истиқболҳои дарвоза лазериҳои узбекӣ омадагианд, холабдоранд. дӯстони гиромӣ, инчунин мо хизматрасонии лазерӣ низ дорем. ҳама намуд гулҳои лазерӣ шумо ба лозим бошад. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷ. Ино макони оҳанд омадем дӯстони азиз. Профил мегӯй, печатной листо ҳама намуд печка да дарвоза да дарда ҳамаш даста бо уҷода тайёр кардаиста лазер кати бурдаиста қат карданаш ҳама чизш ҳаста дӯстони азиз. Видеомоно та охириша тамошо кунед, якта лайк кати дастгирӣ кунед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Ҳоз шумода пурра нишон метем. Рафтем. салому алайкум бародарони гиромӣ. листҳои хайтек дорем. оҳаниян барои дару дарвозаҳо бисёр истифода мебаранд, барои абшифкоҳои портеру мошинҳои калон истифода мебаранд. асосан барои дарвозаҳо истифода мебаранд, барои дарҳо истифода мебаранд. ҳамин гуна ассортиментҳо моба ҳаст. плас кадом медаҳам хеле ассортиментҳо лозим бошад, бародаро ба мо муроҷиат кунед. иншоалло аз талшиниҳои 07 сар када то талшиниҳои дуя ҳама намуд размерош Ҳозир ҳамин талшина чанда ака? ино талшинои 1.3 ака. 1.3 талаботи бозор размери чанд ба чанд? 1/2 размераш. Нархаш? иноя нархша 250 сомони оптум додасем. Квадратша? Не, 1/2 бо 1/2 дорад. 1/2-аш 320 сомонай, иш 2.5 квадратай. Ай листои 1/2 инош барои дарвозаҳои 2.5/4 мезананд ва ёша барои дарвозаҳои 3/4 мезананд мақсада. ҳамин гуна ассортиментҳо мо ба ҳаст бародаро. ҳамин хизматрасонӣ, листбурӣ, листқаткунӣ, сехҳои дару дарвозада агар ҳамин гуна ассортиментҳо, ҳамин гуна листҳо лозим бошад, ҳама намуд листҳо бо тамоми размер плас мо ба ҳаст листои гулдор, листои ҳавор барои дарвоза, барои дар, барои дарҳои расистки намуд барои расистки қад мекунанд. мақсад ҳамин гуна хизматрасониҳо мода ҳастай. ҳамин гуна хизматрасониҳо мо ба ҳастай. кадом бародароне ки ҳамин гуна ассортиментҳо шумо ба лозим бошад, ба мо муроҷиат кунед, иншоалло мо хизмат деҳем. дӯстони гиромӣ, инчунин мо хизматрасонии лазерӣ низ дорем. ҳама намуд гулҳои лазерӣ шумо ба лозим бошад. дар листи оҳанӣ ҳама намуд рисункаҳо, ҳама намуд размерҳо бо таби дили шумо. плас ҳамин ассортиментҳо низ дар мо ҳастай. ин ассортиментҳо бисёр дар перилаҳо истифода бурдаастанд, улангҳода истифода бурдаастанд. Барои чӣ кор кардасӣ? ин паласае барои бухтаҳои гирди бухтаҳое ки заводу оҳан мезананд, барои гирди ҳаворо паласа задаастанд. барои ҳавай истифода мебаранд. заказ ғалдага ё закази аз завода ҳавай задааст. 1/2 размерои лазери айто талшинои 4-5 ҳама намуд размероя, ҳама намуд талшиноя плас мезанем то талшинои 4-5. балои болоҳои дарвоза лазериҳои узбекӣ омадагианд, қолабдоранд. ҳамин гуна ассортиментҳои мода ҳастай. размерашон 62 ба 1.90. мақсад дар болои дарвозаҳо бисёр талаботаш ҳастай. кадом ба лозим бошад ассортимент хубай барои дарвозаҳо. Ёма инош 50/2 листои лазериай, ай листои 1.3 задагианд. ҳамин болои дарвозаҳода бисёр истифода мебаранд. ин дарвозаҳои листои печатдор барои дар, барои дарвоза бисёр истифода мебаранд. ай талшинаи 07 сар када то талшинаҳои 1.5 ҳама намудош ҳаст. 180 намуд дар листои печатдор дорем ки аз инҳо бисёр дар месозанд, дарвоза месозанд. баъзе ҷоҳода барои абшифка мегиранд. плас ҳамин гуна ассортиментҳои мода ҳаст. бародаро агар лозим бошад ба рақами дар болои экран буда алоқа кунед ё ватсапи мода нависед. чунин мо тумбаҳои узбекӣ дорем. донаш 200 сомон оптум додасем. як донаш як ҷуфт мешава ё ки як дона мешава, як ҷуфтиш дута мешава. дарвозаҳода истифода мебаранд, тумбаҳода истифода мебаранд. бо инчунин
листои узбекӣ гулдор дорем, рифлёниай ҳама намуди ёшам ҳастай мода. Баъд листои оҳанӣ, листои печкагиам дорем, талшинои 2,5, талшинои 3,5, талшинои 4, размерашон 1 ба 2, 1,25 ба 2,5. Листои печадор ҳама намудаш ҳастай. Листи 2,5 барои печка бисёр истифода мебарам. Барои я нархша ака 370 сомон офтун додисем. Ина абналичкаи узбекӣ дорем, бо кадомда абналичкаи узбекӣ барои гирдои дар, дарвоза лозим бошад, абналичкаи узбекӣ низ дорем. ҳала мегзарем ака. Мегзарем ба профил. Профило, перилаҳо, турбои оттинковка, профилои оҳани, турбои оҳани ҳама намудош ба якум даст аз заводае. Нархи оптум ба дисем ҳастан бародаро аз ноҳияҳо, ами ҷои мо мебиям то тарафҳои помира мебаранд. Ҳама намуд талшинҳо ҳастанд, аз профили 1,5 ба 1 то 12 ба 12. Акаҷон ҳозир як чандша мисол биёрем, ҳозир одамода фаҳмо шавад. Мисол наи 2 ба 2, бале, нархиш на профили 2 ба 2, талшинаш стенкаи 1:1, 6 метрай дарозиш, 1 метрша оптум 6 сомону 80 дирам додисем. тарафи ноҳия барои фурӯш меорам. Ана мисол 6 ба 4 талшинаи 2 ба 8 мисол барои дар, барои дарвозаҳо истифода мебаранд, барои перилаҳо истифода мебаранд. 6 ба 4 2 ба 8 1 метрша 36 сомон оптовӣ додисем. Ана профили 5 ба 5 талшинаи 2. Инам мисол барои дарвозаҳо истифода мебаранд. Ҳам ҷое ки профил истифода мебаранд, 5 ба 5 барои профила ҳама ҷода истифода кардесан ҳозир. Беҳад талаботаш зиёд шудагай. Тарафи ноҳияҳо аптавико ҳами мо бурдесам 25 сомон, 26 сом оптовӣ фурӯхтасем мо ҳамин чизои бародаро. Кадомда лозим бошад ҳамин чизо мо ба ҳаст. На 6 ба 4 талшинаи 2, 1 метрш 26 сомон нархи оптовӣ барои фурӯш мебаранд тарафи ноҳияҳо да. Бо ассортимент хулос ҳама намуд ассортиментҳо дорем. Гурбаи 50 талшинаи 3,5 бисёртар барои отоплениҳо мегиранд, барои улан мегиранд, барои оби пажар мегузарондан дар домо мегиранд. Ина 1 метрша акаҷон 43 сомон оптум додисем. Гурбаи 32 талшинаи 3. Вазият ассортимент беҳад калонай. Ҳама я нарх наоша гаозанем, то бега ҳама гав гаозанем. Чӣ намуд ассортименти профило ҳастай дорем. Швелерам дорем, глаткиам дорем, турбои оттинковкаам дорем, турбои гулдор ҳастай, профилои гулдор ҳастай. Ҳамин барои клиентое ки оҳан кати сару кор дорам, дару дарвоза кати сару кор доранд, ҳама намуд ассортиментҳои профилу листу оҳан ҳама намудаш мода ҳастанд. Нархи оптови кати ҳама тарафи ноҳия барои фурӯш мебаранд. сехи дарроз, сехи дарвозаҳо, листои печадор, листои узбекӣ ҳама намудаш мода ҳаст. ин листои лазери бисёр дарвозаҳои хайтека болошда бисёр истифода мебаранд. Кадоми сехи дарвоза дорад ҳавайда бисёр истифода бурдесам 50 ба 2 ай листи 1,3 сиёҳ задагай як донашо оптум 170 сомон додасем. Кадоми ба ҳамин ассортиментҳо лозим шавад бародаро ватсапи мо да нависед ё ба рақами мо занг занед. ҳама намуд размерро лазери чӣ намуд гуле ки дар шумо маъқулай то талшинаи 4-5 мезанем. Адрестон акаҷон? Бародари азиз, мо дар шаҳраки Ҳисор, Тахтабаза, бозори оптове ки дар ноҳияи Ҳисор қарор дорад, мо дар ҳаминҷа магазинмон қарор дорад. Кадоме ки ҳамин адресҳои тавайта дар ватсап мо нависад, рақами мо 92 948 84 84, баъд 987 66 99 22. ба ҳамин рақамҳо тамос гиред. менеҷерҳои мо чизе ки лозим аст ба талшинааш ба нарху навош ҳамаша дар шумо хушрӯбо мефаҳмонанд. чизи шумода лозим аст аз таҳти дил хизмат мекунем, коротона буд мекунем иншоаллоҳ. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.